ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй кардам, ки мо қабул кардем, пешкашро мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан ҳам хел дошта бошед, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо экранмада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Бохтар, аз территорияи Калхозобод, аз территорияи Ҳамадонӣ, аз территорияи дӯстони азиз ва Хӯросон, Душанбе, Ҳисор ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон. Инчунин контейнери фурӯшӣ ва аппарати қандбурорӣ, яъне ки аппарати пахтақанд мебарвардаги аст ва аппарати попкорнам ҳастанд, ки бо нархҳои арзон. Контейн, хона, замин ва квартира. барои видео навора то охираш тамошо кунед ва курси имрӯза бошад 148 сомонӣ навора сар мекунед. То охираш тамошо кунед. Марамат рафтем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Якум квартираи фурӯшӣ аст, ки срочнаи аз Душанбе. Квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пушти 8 дарвозаи Корвон, яъне ки райони Сино ҳам Фирдавсӣ дохил мешавад. ҷои хуб да. шаҳри Душанбе пушти мақсад ки 8 дарвозаи Корвон. Духонага квартира аст, ки дар 5 ошона қарор дорад, 52 квадрати метр. об ва свет дорад, термис дорад, кухни, ҳоҷатхона, баня, инчунин ҳоҷатҳои хона. Квартира 100% аст. дӯстони азиз, ремонтош замонаи люкс нест, яъне ки ремонтош барои зиндагитон 100% мешавад. агар хоҳед ремонт кардан, бо ба дили хитон мекунед. главни квартира нархш арзон ва срочная. нархша мега 250 000 мегем, бо муомилаи хуб дорад. Якташ рақамои 918, ахираш 73 кор мекунад ва дуюмаш рақамои мегафон, ахираш 35 рақамои мегафон Тоҷикистон. ҳар дош рақамои Тоҷикистон. Квартира мега срочна мегад фурӯхта мешавад, бо муомилаи хуб дорад. пешиш дар мақсад бозор, мактаб, ҳама чи масҷид дар наздикиш аст. обшим пеши Корвон, 8 дарвозаи Корвон астае. дом 5 ошона дар 5, яъне ки чорумаш қарор дорад, 5 қарор дорад, 52 квадрат. ремонтуш мақсад ки средни аст, мақсад ки падабой ва ин ҳам ремонтае ки барои зиндагӣ 100% мешавад. 250 аст, бо муомилаи хуб дорад. марамат бо занг занен, боқӣ монда маълумотои аниқша аз худашон гирем. бо нашод сумош мегам муомилаи хуб дорад. срочнаи марамат. мегзарем ба дим контейни фурӯшӣ. контейни фурӯшӣ аст баъдрон, ки бо аппарат ва дигар чизо ҳастанд, ки ҳамашон якҷо ёки отдельно фурӯхта мешавад. мақсад дар инҷа контейнер аст, бо аст, мақсад ки аппарати пахтақанд мебарвардаги аст ва аппарати попкорн аст, ки ҳамашон фурӯхта мешаванд. контейн срочна мегӯяд, мақсад ки барои хоҳем агар зиндагӣ кардан ё хоҳем барои магазин, барои ҳама чи контейни беҳтарин навае, ки ягон ҷошта хеле кор намекунед. контейнам мегиред, мебарен, мемонед, кортуна сар мекунед. контейн қарор дорад дар ноҳияи маҳсчо, срочна фурӯхта мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ. ва аст аппарати пахтақанд аст, нархаш 2500 сомонӣ. инашам бо арзон мешавад. ва аст аппарати попкорн аст, ки нархаш 2000 сомонӣ аст, ки инашам бо муомила дорад. ҳамашон қарор доранд дар ноҳияи маҳсчо. ин ҳамин рақамҳои тисели Тоҷикистон аст, ки 24 соат кор мекунад. контейн мега 30 000 аст, бо муомилаи хуб дорад. контейн мақсад ки бо ина ҳамаш мустаҳкам, хеле решетка пешетка дар треза свет ҳамаш гузарондагӣ тайёра. контейн мақсад ки бурда мешавад. хоҳен мақсад ки мебарен дар ҳамо ягон ҷо монда магазин мекунед, савдо мекунед, барои зиндагӣ кардан. ҳамаи условиёш ҳастае. шумо ин ҳамин рақамҳо занг занед ва маълумотои пурраша ба шумо фаҳмода метиҳанд. аппарати попкорн астае, аппарати пахтақанд ва контейн ҳамаш як одам аст. дӯстони азиз, марамат бештар маълумотша зангда гирем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, ки срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, обшим Калхозобод, кӯчаи Файзалии Саидов, пеши военкомат, пеши бозор, обшим ҷош ҷои беҳтарина мега соҳибуш. ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, Калхозобод, кӯчаи Файзалии Саидов, пеши военкомат, пеши бозор да. обшим заминаш 1.18 қариб ки 2 сотиқ замин аст. бадрон 4 дар хона дорад, ки об ва свет пазитияни аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. дар пеши хона бозор, банк, мағоза, мактаб, аптека ва дигар чиzo дар пешаш аст. обшим ҳамин сентри, ҳамин мақсади Калхозобод аст. ҳама чи дар пешае. хона мега срочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ, ки боз муомилаи хуб дорад. ошхона, баня, кухня адилна ва дурунои хона ремонтош нав кардага аст.
4 та рақам аст ки ҳар 4 рақамошро кор мекунам ва 2 таш рақамои Тоҷикистон, 2 таш рақамои Россия. Рақамои Россияда WhatsApp пайваст доранд. Шахсоне ки мехаред аз ҳамин рақамо нархи мақсад ки бо нархша метавонед қачон савдо кунед. 260 бо муомилаи хуб дорад. Марҳамат шахсоне ки харидор ҳастед метавонед маълумоташа бо қатъи соҳибаш гап занед. Срочная бо савдои хуб дорад. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки бениҳоят срочна. хона қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ совхози Турдиев, яъне ки пеши ферма, яъне ки ҳамадонӣ совхози Турдиев, яъне ки ҳам ҷомаат ё ки совхози Турдиев обшин ферма. 8 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардаги аст ки дӯстон азиз, 4 дар хона аст, 3 дар хонаи временкаи барак. гирди ванааш маҳкам аст, дарахтони мевадиҳанда, об ва сфед, оби качайкам дорад. хоб якта каверан, як калидор, як кухни, як ҳамон дорад. хоб веран ва калидор кухни дуруст аст. хоб фундаментҳои хона 131 рехтаги аст ва записка яъне ки мақсад ки чирош бо шебенкати мақсад амаш қоидака ва подвали 4 ба 3 ам дорад. хона мега срочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 135,000 сомоне ки бо муомилаи хуб дорад. бен ёяд мега срочна мақсад ки сумнара кураем ба хотир хонара арзон фурӯхтесиян. хоб 2 та рақам аст ки як таш рақамои вавилон аст ахири 60 ва дуюмаш рақамои тисел аст ки нашам кор мекунад, нашда WhatsApp ам дорад. 135 та мега боз муомила дорад. хонаҳое ки барои дуошона проекти мақсад хоҳем метонен ҳами хел кнеша фундаментош тайёр аст. баъд бо давбараш боз сетага хонаи барак аст ки ваёш тайёра барои зиндаи кадам. 135 мега боз муомила дорад. марҳамат занг занен боқӣ монда маълумотша аз худошагир аз ҳамадонӣ. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочна қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлолда. хонаи дуошона проектҳои нав, ремонтҳои замонаи дуошона хона. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 дар хона кардаги аст ки об ва сфед дорад. хона полни худ бо пеноблок кардаги аст, гирду ванааш полни худ маҳкам. дуошона хона нархаш бо маслиҳат кати. нархша мега бо маслиҳат яъне ки фурӯхта мешавад. хоб як ошонаш мега якум ошонаш полни худ ремонт дорад ва дуюм ошонаш яъне ремонтош нопура аст. хона нархаш мега бо маслиҳат фурӯхта мешавад. срочна мега мақсад ки ҳамин расходҳои кадагимона мега агар туғри гира мега тия мега мақсад зиёдӣ мона дар кори срочна мақсад ки сумшон дар кор шудай ва нархаш бо маслиҳат мега. як таш рақамои мегафон Тоҷикистон аст, як таш рақамои Россия ки WhatsApp ам дорад. шахсоне ки аз шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол хонаи ҷои беҳтарин ки лозим бошад, марҳамат занг занед, боқӣ монда маълумотша аз худашон гирен. якум ремонташ тайёра медорӣ, зиндагӣ мекунӣ. ина рақамои Тоҷикистон, ина рақамои Россия. WhatsApp дорад, нархаш бо маслиҳат. марҳамат занг занед ва боқӣ монда маълумотҳои аниқша аз соҳибашон гирен. мегзарем ба шашум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар қишлоқи Қурғаниҳо гуфтагӣ аст соҳибош. ноҳияи Хӯросон, қишлоқи ҷамоати Қурғаниҳо. бо бештар маълумотша мегирем. 8 сотиқ замин аст ки замини ҳамвор аст ки гирдаш полни худ бо семенблокати маҳкам кадагия. боз барои сохтмонӣ мақсад ки санг пангам харид чирошам ҳаст ки гирдванаш маҳкам, гирдашда одамо зиндагӣ дорам. срочна мегад фурӯхта мешавад. нархаш 40,000 сомонӣ аст ки бо инчунин документам дорад. нархи бениҳоят арзон ки бо санг панг сохтмонош гирдаш бо семенблокати маҳкам. 40,000 сомон мега бо ягон сум муомила мекард. як таш рақамои мегафон Тоҷикистон аст WhatsApp дорад ва дуюмаш рақамои Россия ки нашам WhatsApp дорад. обшим ҳар дар рақамошон ай соҳиб шай. шахсоне ки аз территорияи Хӯросон ам хеле лозим бошад хеле замин, марҳамат занг занед ва боқӣ монда маълумотша аз худашон гирем. агар шумо дар хали хонаҳои фурӯшии квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, дӯстони азиз, марҳамат рӯй кунед, мо ҳам хеле рекламачаи чоткаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочна бо нархи арзон. хона қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар даромадгоҳи Каварагли гуфтагӣ аст. соҳибаш бо маълумотҳои пурраша мегирем. аз рӯи калон мега тақрибан мега зиёд 500 метр мега дуртар. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ аст ки об ва свет, кухни, баня дуруст аст. хонаи хона коробка семенблокати бардоштагӣ аст, фақат дурадаш мондагӣ аст. дурадаш ҳамвора бо семенблокош ҳаст, яъне ки ҳамун далши чишошам ҳаст. полни худ уже бардоштагӣ, фақат дура дигаш мондагӣ. дура дигаш ҳам мечинен, метавонед кришара занеша. хона коробка
мақсад ки ҳамаи сохтмонош кати уже қариб буд астае. Нархаш мега 80 тай срочная боз муомила мекунем. Марамат рақамош астае Мегафон Турксо ва астае рақамои Россия ки имо WhatsApp дорад. Дар территорияи Данғара ҷои хуба мега мақсад нархшам 80 та бо савдои хуб дорад. метавонем бо зангзани боқӣ монда маълумотша гирем. Фақат лайкора фаромӯш накунед, гузорем ва силикаи навори моро дар дигар сайтотон падилсаш кунед. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ астае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Жилмасир тарафи Каратогинский сайи роҳда якум мақсад ки дом астае. Лаби роҳи Калонда. Сехонага квартира астае ки дар 4-ум ошӯна қарор дорад, 70 квадрати метрае. Хона дар тирезаҳои главни ҳамаш часпондагӣ астае. Хонааш пакиловкадаги, яъне ки хона падъабои тавир астае. Каратогинский якум кӯча, лаби роҳи Калон, якум дом астае. Бардонед ки ҷои хуб астае. Жилмастив. хоб нархи квартира мега 285 000 сомонӣ астае. Боз камтар муомилаи хуб мешавад ва рақамошон Мегафон астае. Кадомеда ки лозим бошам халии квартира маромат сехонага 285 астае. Боз савдо мекунам, метавонед маълумотои пурраша гиред. мегзарем ба 9-ум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ астае ки қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар Тетсда гуфтага астае Сойбуш. Якхонага квартира астае ки якхонагаи калон астае ки духонагаам кадам метавонем дар 3-ум ошӯна қарор дорад, 42 квадрати метрае. Ремонти хона мақсад ки замонавӣ нест, не ки барои зиндагӣ мешавад, не ки 60% средни ремонте барои зиндагитон мешавад. дар дуни квартира кондисионер дорад, метиҳам шфанер дорад, термис дорад ва кухни гарнитур. ҳамин хел чизо места хона тайёра медори зиндагӣ мекунӣ. шаҳри Бухтар дар Тетсда квартира қарор дорад. Як хонага дар 3-ум ошӯна 42 квадрат. Нархш мега 260 000 сомонӣ астае бо савдо, яъне ки арзон мекунанд. Инашам рақамошон Мегафон астае. Кадомеда ки аз хали квартира ки лозим астае маромат бештар маълумотша гирем. мегзарем ба 10-ум квартираи фурӯшӣ. Боз як квартираи фурӯшӣ астае ки срочная ки дар Душанбе дар тарафҳои райони Фирдавсӣ, обшим тарафи диагностика пеши донишгоҳи тиҷорат, обшим ҷои нағза мега Сойбуш. Духонага квартира астае ки дар 1-ум ошӯна қарор дорад, 45 квадрати метрае. доми 4 ошӯна мега Сойбуш. Духонага 1-ум ошӯна 45 квадрат, доми 4 ошӯнаи панелни. хоб назди диагностика, донишгоҳ, мактаб, мағоза ҳамачӣ дар пеш астае. Дута ҷои майдончаи кӯдакона ва варзишгоҳ ҳастае. боз мегӯяд мактаб садиқ мега наздик аст. тун азиз, ягум агар сехонага, чорхонагаам боша мега мақсад ки алиша мекунем. Агар касе ки ҳамин квартира мегирад, нархаш мега 360 бо муомила дорад. хона ремонтҳои люкс, замонавӣ, ҳамаи шароитош муҳайё астае. хоб рақамошон астае TCL кор мекунад. шахсоне ки мехаред маромат бо занг занед, бештар маълумотша аз худашон гиред. шумо дам агар ҳамхали хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан боша маромат рӯй кунед, реклама мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.